солҳои охир дар кишвар ба хотири баланд бардоштани маҳорати варзишгарон дар баробари ташкили чемпионатҳо инчунин чорабиниҳои дигари варзишиам бар роҳ монда мешаванд. Дар ин раванд метавон силсила мусобиқаҳои варзиширо барои дарёфти ҷоми вазири корҳои дохилӣ мисол овард, зеро наздики 10 сол аст ки вазорати корҳои дохилӣ чорабиниҳои гуногуни варзиширо дар қаламрави кишвар баргузор мекунад. Имсол низ дар намудҳои гӯштини самбо, сангбардорӣ ва шашкаи шомол мусобиқаҳо роҳандозӣ гардиданд. Дар маросими кушодашавӣ ҳамчун рамзи эҳтиром ба муқаддасоти кишвар оҳанги суруди миллӣ аз ҷониби оркестр навохта ва бо пешоҳангии қаҳрамони ҷаҳон Хушқадам Хусраов суруди миллӣ сурда шуд. Сипас аз ҷониби Кумитаи тадорукот собиқадорони варзиши кишвар қадрдонӣ гардиданд. Баъд аз маросими ифтитоҳ рақобатҳо миёни беҳтарин гӯштингирон оғоз шуд. Озмоиҳо дар доираи ҷоми вазорати корҳои дохилӣ дар муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии тайёрии олимпӣ дастаҳои мунтахаб пуршиддаст сурат гирифтанд. Бештари иштироккунандагони ин бахши мусобиқаро кормандони сохторҳои қудратӣ аз саросари кишвар ташкил дод. ҳамин тариқ дар вазни 52 килограмм Сафарбеки Ҳукумалӣ бо мағлуб намудани Бурҳониддин Рамазонов мақоми аввалро ба даст овард. Сорбони Илҳом ва Восифи Қаврзода зинаҳои сеюмро ишғол карданд. дар вазни 57 килограмм ба даври ниҳоӣ паҳлавони шинохта Ҷомӣ Ҳасан ва Талабшоҳ Мунавваров баромаданд, ки ғолибиятро Ҷомӣ Ҳасан ба даст овард. Маҳдисо Қарахонов ва Саъдӣ Собирзода дар зинаҳои сеюм қарор гирифтанд. Ҷомӣ Ҳасан дар мусобиқаи мазкур аз ҳайати дастаи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ баромад намуд ва ба баргузории мусобиқа баҳои баланд дод. дар мусобиқаи имрӯз гузашт, имрӯз дар сатҳи баланд ин мусобиқа баргузор гашт, ки ҳар як варзишгар барои дар ин мусобиқа иштирок кардан заҳматҳои зиёд кашиданд. бахусус ман дар ин мусобиқа заҳматҳои зиёд кашидам барои таҷрибаомӯзӣ ба мусобиқаҳои беруна, ки дар мусобиқаҳои беруна иштирок кунем, парчами Tojikistonро баланд бардорем. ман дар вазни 57 килограмм қаҳрамони вазни 57 килограмм шудам. дар вазни 62 килограмм бошад Масъуд Қуқанов бо мағлуб намудани Абубакр Неъматов дар вохӯрии ниҳоӣ мақоми аввалро ишғол кард. Фарид Олимбеков ва Худобахш Сулаймонов барандагони медалҳои биринҷӣ шуданд. дар вохӯрии ниҳоӣ вазни то 68 килограмм Зафар Алиев ҷои аввал ва Халилзода Супидин мақоми дуюмро ишғол намуданд. Боқиф Алиаҳмад ва Муҳаммадзод Раҳимов дар зинаи ифтихории сеюм қарор гирифтанд. Сорбон Сулаймонов мақоми аввали вазни 74 килограммро ба даст овард. ӯ дар вохӯрии даври ниҳоӣ Мустафо Ҳасановро мағлуб намуд. Девашти Чубайдӣ барандаи медали тиллои вазни 82 килограмм гардид. Дар сабқати финали ин вазн самбочии шинохтаи кишвар Девашти Чубайдӣ Ҷамшед Қурбоновро дучори бохт намуд. Туйчибек Шарифов ва Сайриддин Шоев медалҳои биринҷиро соҳиб шуданд. дар рақобатҳои вазни 90 килограмм ба Зафар Олимшоев касе баробар шуда натавонист. ӯ дар даври ниҳоӣ низ ҳарифаш Раҳми Худо Шарифро бо бартарӣ зиёд мағлуб намуд ва сазовори медали тилло шуд. Оятуллои Қамарӣ ва Алишер Эшов дар зинаи сеюм қарор гирифтанд. ҳамчунин ғолиби вазнҳои 100 ва ҷамъи 100 килограмм низ муайян гардиданд. Абдуҳамид Муҳибов дар вазни 100 килограмм ва Шариф Назриев дар вазни ҷамъи 100 килограмм ҷойҳои аввалро ишғол намуданд. дар анҷоми мусобиқа ба хотири натиҷаи беҳтар нишон додани паҳлавонони донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Саидмоъин Раҳимов ҷоми вазири корҳои дохилӣ ба ин донишкадаи касбии соҳаи варзиш тақдим карда шуд. ба гирифтани ҷоми вазири корҳои дохилӣ, ки бахшида ба 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуда буд, мо ба гирифтани ҷои аввал мушарраф шудем ва ана ҳамин ҷоми хеле ҳам зеборо барои донишкадаи тарбияи ҷисмонии мамлакат ҳамчун тӯҳфа ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳадя менамоем. гуфтам ба маврид аст, ки имрӯз дастаи мо хеле ҳам хуб баромад карданд. ба гирифтани 4 ҷои аввал, 2 ҷои дуюм ва 3 ҷои сеюм мушарраф гардидем. ҳамчунин дар доираи ҷоми вазири корҳои дохилӣ мусобиқаҳои футболи хурд, сангбардорӣ ва шашкаи шомод рӯзҳои баъдӣ сурат мегиранд. Дастандаркорон баргузории мусобиқаҳои мазкурро ба хотири истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ маънидод мекунанд.